Ман ранҷидаи сайёр. Э беру кадӣ. Диққат, диққат! Дар ноҳияи Ёвон, дар супермаркети Садр аксияи нав сар шид. Як пар либоси мактабӣ мегирӣ, як зан подарка, ду пар либоси мактабӣ мегирӣ, ду зан подарка, се пар мегирӣ, се зан подарка. Шитобед, аксия то сентябра давом мекунад. Ото рафтем ки дер шид. Чӣ кунай бо? Рафтем, арӯз бепур шида. Э, не, рафтем ку, чӣ гуфай, рафтем? 54 сомонӣ бихабира, рафтем. 65 сомонӣ бихабира, 30 сомонӣ бихаб, 100 сомон туфли. Ина як комплект ши, тамом, як арӯс метиҳанд, фаҳмидӣ? Анма худондам якта запаска мегирам. Накафа. О, як рӯз не, як рӯз мекаф охи, биро ҳамун запасной гирифтанако. Хали бошиму ду тиртиза. А тудам ду дига запасной бигирам, ду пари дигам бигирем, ма ду дигам метиҳам. Рафтем, хе. Э, бача, ҳамин гапҳои гуфтагӣ роста? Э, не, мо барам я ду се пар либос бигирам мактабӣ, меомӯзем.